имрӯз боғи марказии фарҳангу фароғатӣ ба номи Мирсаид Алӣ Ҳамадонии шаҳри Кӯлоб баъд аз навсозӣ симои комилан дигар гирифта ба маркази бузурги истироҳату фароғати кулли сокинон ва меҳмонони шаҳри Кӯлоб табдил ёфтааст. масоати умумии боғ 9 гектар заминро ташкил дода, дар ҳудуди боғ 2 майдончаи варзишии замонавӣ ки барои бозиҳои футбол, волейбол, баскетбол ва теннис пешбинӣ гардидааст сохта шуда, майдончаи бозӣ барои кӯдакон ва наврасон, майдончаи тенниси рӯи миз, маркази ҷавонон, қаҳвахона, амфитеатр, бинои шоҳмотбозӣ ва 8 адад нуқтаи хурди фурӯши армуғон қомат афрохтааст. муовини директори боғи фарҳангу фароғатии шаҳри Кӯлоб Шокиров Саидкарим. имрӯзҳо дар боғи фарҳангу фароғатии шаҳри Кӯлоб 12,000 адад донагулҳои рангоранги мавсимӣ шинонда шуд ва аз он ҷумла дар боғи фарҳангӣ ки қариб 69 нафар кормандон кор мекунанд, аз он ҷумла 41 нафар мардҳо ва 18 нафар занҳо кор мекунанд. онҳо ҳама рӯза барои тозаву озода нигоҳ доштани боғ саъю кӯшиш ба харҷ дода истоданд ва имрӯз тасмим гирифтем ки бетонҳои гирди боғи фарҳанг аз рангҳои бетонӣ гирифта шавад. мо мақсад дорем ки ҳар рӯз аз субҳ то бегоҳӣ барои тозаву озода нигоҳ доштани боғи фарҳанг саъю кӯшишро ба харҷ медиҳем. беш аз 4 гектар замини ҳудуди боғ сабзазор буда, барои хуррамгардонӣ 240 бех дарахтони нодири ороишии ҳамешасабз ки ҳамашон аз хориҷи мамлакат оварда шуданд ва садҳо намуд гулу бутаҳои зебои мавсимӣ шинонида шудааст. имрӯзҳо коргарони боғ бо рангу бор намудани пойдевори панҷараҳои боғ машғул мебошанд. бахтиёр Сафаров, шаҳрванди шаҳри Кӯлоб, хушбахтона таи соҳибистолии кишвари азизамон аллакай дар тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ, хусусан дар соҳаи ободонӣ, бунёдкорӣ ва созандагӣ тибқи супориши асосгузори сули ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Tojikiston муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои созандагӣ дар ҳамаи шаҳру деҳоти ҷумҳуриямон рафта истодааст. аз ҷумла соли гузашта бо супориши ҷаноби олии пешвои миллат ва аз навсозӣ ва бунёди боғи марказии фарҳангӣ ба номи Мир Саид Алӣ Ҳамадонии шаҳри Кӯлоб аз навсозӣ карда шуд ва дар ин саҳми соҳибкорони маҳаллӣ ватанӣ бештар дида шуд ва имрӯз мо шоҳид он ҳастем ки ин боғ нисбат ба пештара хеле ободу зебо гаштааст ва мардум дар як тинҷиву ободӣ ҳар рӯз дар ин ҷо сайр гашт мекунанд ва аз ҷумла мо ки аз ин боғ ҳар рӯз дидор мекунем, гузашт мекунем ва ба ҷои кор раҳсипор мешавем ва мебинем ки мардум хушҳолона бо як таваҷҷӯҳи зиёд ба ин боғ омада сайру гашт мекунанд ва мебинем ки рӯз ба рӯз одоби шаҳрвандони шаҳри Кӯлоб ҳам нисбат ба беҳдошт ва нигоҳдории ин мавзеи хушманзар бештар шуда истодааст. барои истироҳату фароғати кӯдакону наврасон 15 намуди аттраксионҳо насб гардида, ҳудуди боғро 18 адад фаввораи хурду бузург зебу зиннат бахшида, ба ин марказ ҳусни дигар зам мекунад. бо бунёди боғи марказии фарҳангу фароғатӣ ба номи Мирсаид Алӣ Ҳамадонӣ барои сокинону меҳмонони шаҳр имкони мусоиди истироҳату фароғат муҳайё гардида, аз фароҳам шудани чунин имконият сокинони шарафманди ин гӯшаи диёр рӯбаланд мебошанд. Назирмат Сафаров, Азизулло Саидов, махсус барои барномаи ахбор аз шаҳри Кӯлоб.